гиромӣ имрӯз дадамшон сита тухм овардиан ва боз инҷода якта манахел каррам овардан ва пиёзи нав овардан. Ман ай шанбе бозор гуфтам ва бинед чӣ қадар пичини овардиан. Ман вай дафъа гирифта будам ай ҳамин пичиниҳо, ба фикрам намедонам нишон додам ё ки не. Кӯдакон нағз хӯрдан ва ман гуфтам ки камтар биёред. Ман фикр кардам ки 1 кило ҳаст ки ва 1 кило набудай, ним кило будай. Ман гирифтам 10 сумда, ино 1 кило оварда бинед, як пакет да ҳамаша ҳозир вай да банд карда мегирам, мемонамша. Кӯдакон нағз мехӯрад, асоси он ки ман хел майдача ҳастанд. Якташа даҳанашда меандозад, мехӯрад хел мағзи нон карда, резонда, ҳаминаш нағз. Сиёвуш низ нағз. Ака ихе накнене гир дасташ ҳамаша чиркин мекунам, ман банкаҳода гирамша. Имрӯз берунам хел офтобак, ҳаво хушрӯ, шамолаки нағз гӯем. Ман инҷо ҳама ҷоя порядок кардам. ин хонада Нилуфара хобондам. Инҷа Сиёвуш гуворода баста ки манча игрушкҳо ҳамаш тит кардаги озям намеём ки ҷамъ карда ҷобаҷо карда монам. Сиёвуш бастагӣ аст, яъне ки ҳоли хоб нестай, бедорай. Ман ҳамахел фақат мебандамша, соскаша метиҳум, ҳамахел мемонамша. Чаш намерам, агар ки мана бинад баъд дод мезанад. Агар ки мана набинад, ҳамахел худаш тоқа бошад, хобуш мебарад, гувораша наҷунбонамам. Ҳамахел ҳозир тез игрушкаҳо ҷамъ мекунам, баъд ба ҳазор шита ягон кино тамошо мекунам. Нилуфар дан трезеда шитай, мо как бы прогулка биромадаги берун ҳавои тоза гуфтем. Инҷа опа исто Сиёвуш. Ой, Сиёвуш. Да, набинад дод задеста ки ман опа истам, инҷода опа истам. Ист. Мана Сиёвушам. Намешад инокати. Пашай бинан. Берун борон задеста, борон сар кардаем. Да. Беруна бинен осмон. ҳавои боронӣ. Сиёвуш ҳозир меғалтен шумо. Нилуфар ба ҳазор шитая, Сиёвуш не. Гир шав охир. Берун ҳолиам борон задестай, майда борон задестай. Хел ҳавои тозаи хушрӯ. Ман трезая кушода мондам инаша, то ки ҳавои тоза биёд. Ман авай хонаи трезаша кушода мондам, кӯдакон хонада шитан бозӣ карда. Сиёвуш хулиганӣ кардистай. Мана мехел ҳозир шом мешад. Берда намефаҳмӣ ки шом шудаги аст ё ки нест, вале то шома 15 дақиқа ҳастай. Хуб, тамошобинони гиромӣ, беруна бинен чӣ хел ҳечка нестай, кӯдак нестай. Аз як ҷиҳат нағз ки кӯдакҳо я намемонанд куҷа биромадан, барои худашон нағз эҳтиёт мекунанд. Намедонам то чӣ қадар хел тоқат мекунанд кӯдакҳо гӯем. Мана Нилуфар наметонад. Камтар агар ки хонада шинад, агар Нилуфар 1-2 рӯз 3 рӯз тамом аллакай нағмаҳошу ваёш сар мешад. Мо инҷа нав субҳона кардем, анҷа Сиёвуш хулиганӣ кардестай. Анҷа пасудояшуям. Нилуфар хонада имрӯз субҳона кардестай, падноскати телевизор, мультик мехоҳад. Ҳамин карантинда рости гап чиш безеб ки ширфурӯшакон намебиён. Нестанд ширфурӯшако. Ва магазинда рости гап 1 литр шир 5 сум 6 сумай. Ман 2 литр шир мегирифтам, 7 сомон буд ва шираш беҳад нағз буда. Мен як ширфурӯшак меовардак, нағз буд шираш. Ва ман як рӯз пас 2 литр шир мегирифтам, қариб ки 1 литрча ҷурғод мекардам барои кӯдакҳо. Сиёвушу Нилуфар
ҳар субҳ каша мехӯремо. Як ҳафтада 2 бор ё 3 бор ман тухм мепазам шуна. Дигар рӯзо хай сиёвуш ай тухм аллергия дорад, намехӯрад вай. Агар ки ягон пухту паз бошад, агар ҳеҷ кор намекунанд, агар ки масалан ҳам хел тухма худаша жарид кунӣ, тиша сразу ҳама ҷошта ҳам хел сурх мебурояд. Барои ҳамин вайда тухм наметиҳам, вай фақат шир, каша, ҳам хеле чизо. Нилуфар ҳама вақт каша, тухм намехӯрад. Нилуфар тухма фақат ҳамон зардиша мехӯрад, тамом, нон тар карда. А сафедиша умуман намехӯрад гӯем. А ҳасиб, калбаса ва сосиска ман оқа намехӯрам шуна. Барои ки маъқул нест сиёвуш. Намехӯрам. Рости гап инҷа хонаҳои заминакӣ ҳастай, накунша чашмашта назанӣ. Рафтем сиёвуш. Исто. Мана сиёвуш, шумо мани нагирен. Мана. Инҷода хонаҳои заминакида рости гап намедонам куҷода, ба фикрам шир мефурӯшанд, рости гап намедонам ки куҷода. Намедонам агар ки арзонтар будагист хонаҳои заминаки ё ранги магазин барина. Сиёвуш набинан халал мерасонад. Фақат ҳамин хеле кораш ина. Тамошобинони гиромӣ, берунам хеле офтобаки хушрӯ. Ман инҷода манин коробкаҳо ман мехоҳам ки ҳамин коробка кати полка созам. Хел якта шкаф, амин шкафда танҳо якта ҷои полка ҳаст, якти дигар мехоҳам хел дута полкача шавад, то ки якташта памперсҳои сиёвуша монам, якти дигарашта хел чизои майдачӯида ҳаста гӯям ҳамон тарафта монам. Барои он ки ҷо нестай ки ба ҳазур хушрӯ монишона ҳамаш як ҷода андохтагӣ, дар он як коробкада андохтагӣ памперсо тит. Барои ҳамин дута полкача кунам, хушрӯ аккуратна меистанд. Зибо нишон метиҳам канин чӣ мешавад. Ман ютубда тамошо кардам, чӣ хел кардан мумкин, клеевой пистолет харидам ва ҳозир мекунем. Хуб, тамошобинони гиромӣ, ман полкаҳоя шудам гӯем, манам хел шуданд, мана чӣ хеле ки мебинен. Инҷода мана сумкаҳо, ман инҷода қафои сумкада косметикаву крему, шампуну ҳам хел чизое ки захира ҳастанд гӯем. Ва ин косметикаҳо дар он манин коробкада буданд, дар он манин коробкаи мультиваркада буданд. Ин дарида гӯем, мана хел умуман гӯем безеб шуд. Вақте ки ин хел маҳкам буд, болошта манин сумкаҳо буданд, болои сумкада манин памперс будаку, мана вай алгинатни маскаву умуман гӯем хел чизо буданд. Неудобна буд памперсоя гирифтанда, ягон чиз косметика гирифтанда, бояд ин коробкаи ҳамаша мекушодаму умуман гӯем неудобна буд ва хел камтар нақс шуд. Ҳамин рӯз рости гап хел гуфтам ки коробка ҳаст, ай биёен ҳамин коробкаҳо катем хел полка созам, ман гуфтам. Ва ҳозир манинаш камтар безеб шудаги ки мана хел чӣ хеле ки мебинед, хел камтар суст шудаги аз мехоҳам яктаи дигар коробка чен карда, бурида оварда болоштам хел монам. Нағз месад, хай бо инҷода хай ҳозираш ҳечи намемонам, бо ягон чи монда мешавад. Асос он ки мани памперсо удобни шудан гирифтанда, беҳад неудобна буд гирифтаншонда. Ва ин полка, ин памперсо он қадар вазбинеку дошт гӯем мана. Ана ҳамин хел. Инҷода кӯдако шиштиян. Имрӯз мӯи нилуфара ман бофтам. Ана мехел хостам яго хел необычный бофумша. Ва дина сараша руған кардаги будум, бо як бор аёдам ромадаги ки 2 бор шуямша, як бор шампун катиштум, тамом хушрӯ руғанаш нарафта. Хай бо шавад имрӯз ё ки пагубоя бор дига мешунша, то ки ҳама руғаниёш равад. Ай хел бофта мондамша. Қал 6 таимо мультик тамошо карда. Мехоҳам хезам як бор хонаҳои палисоз кунам, полоя шӯм, тоза кунам, баъд ба ҳазур. Тамошобинони гиромӣ, ман ай мағоза ана хел чизо гирифтам. Дуртар нишонти. Нақс нилуфар. Барои ванна гирифтам. Рости гап аввал қиматоша харидам ки то ки часпад, канда нашавад. Ва бо дуюм боро ай инош гирифтам ки то ки ино низ часпану канда нашавад.
лекин ҳамаш канда шуд, ҳам ваяш, ҳам инаш низ озиношо нишон додам. Ва бо ман чӣ кор кардам гӯя, мана ин пушташда клеевой пистолет харидам, ҳавая низ кардам, часпондамша. Вай кати незами 2 рӯз истод, тамом бо канда шуда ғалтида намехел. Нависен бо чӣ кор кардан дар курки ҳаминоя часпонаму нағалтан. Ягон чизи вазбин кашол намекардам. Ман як тамин полотенца кашол мекунам, меғалтада мехел. Бо ягон кор карда часпондан мумкин ино ёки мусор парто мешона. Барои ки ванада ҳичи нестае ки полотенцаё кашол кунам. тамошобинони гиромӣ, ман ҷуда ҷаварӣ тайёр кардастам. намехел ба мазза мешад, ширадор мешад. кӯдакон нағз мебуданд, гӯем сметана кати, ҷурғот, чака кати. ҷуда ман сковородкада вай кардам. бинен рӯшноида чӣ хел руғано ҳамаҷо паридаи астае. аз сабабе ки ин каструлка майдачае 3 литрае, барои ҳамин ман ҳама вақт инда хӯрокҳои сиёқа тайёр мекунам. сковородкада сирх мекунаму инда баъд меандозам. инда мемонам обҷӯшида ангирад, чизое ки сирх кардан дар кор не, яъне жарид кардан дар кор неста, меандозам. пазад гуфтам дек калонае, барои ҳамин ман вай намехоҳам истифода бурдан. ҳамин хел мешад. ҷаваригу не, оста оста, ҷавари. як саате мегӯм ки ҷаваригу. ҷаваригу инҷа сиёвушая хобаш хестай омадестай. ман инҷа стирка вай кунум, офтоб кунум. эй нилфарси вай либосои холӣ кунен як бор. нишон тиҳад кани манда чӣ хе ай даруни стирка тағорида мегирад, бурда офтоб кунем шуна. давай шумо умничкаен ку. давай бурда сушилкада офтоб кунему. инашабина чашмаш раҳмонда куку меғалтад сиёвуш. ози сиёвуш меғалтад. давай хуб, тамошобинони гиромӣ, ман кӯча биромадам, магазин рафтистам, то ки ширу дига чизо неста, барои мегирам тез биём. химтоқа рафтистам, кӯдакҳои гуворода хобондам, ахдам рафтистам тез давида карата биём ки бедор нашавам. рости гап, ин дарахти гелоса бинан чӣ хел хушрӯ. ай гелоса тутае, гелоса туташ хушбухтае. рости гап нахостам ки бегоҳи кӯдако каси биём ё кӯдако бедор бошанд, баъд биём, барои он ки мегӯм нилфар дара қулф накард, ай дарона вақти бедор буданашда. барои ҳамин ҳози хобан ҳамин хобондум шонаю тез хестиму омадам. ай ҳози магазин харид мекунам, мерам камтар дуртар магазин пеши аэропортда. магазин пеши хона нарафтам, барои ки мумкин унҷода набошад чизое ки манда дар кура. барои ҳамин инҷа магазини калон ҳаст. тез мегирам, давида мерам.